ماشین خوشروی بوده است، لیکن متاسفانه یک در دارد، این نمیشود. حالا شوکت چه حال داری؟ حالی من از تو وابسته است. چی کار داری؟ چرا چی کار دارم؟ برادر من شوکتم، برادرت با شخصی که پگاه توی دارد با من ماشین عروسی وعده دادی، چی شد؟ ای خدا شوکت، این کار حل است. فکر کن که این ماشین رو من گرفتم، خاطر نباش. اکا бо ягон камбудӣ нашавад? Не Шавкат, мисли кӯдакон гап назан бародар. Мошин дар дасти ман аст, ваъда додам ва ваъдаам вафо мекунам. Чӣ, ба ман бовар намекунӣ? Пурсидан айб аст, лекин мошинро аз кадом рафиқат мегирӣ? Пурсидан айб ки бошад, чаро мепурсӣ Шавкат? Эй худо, рафиқамро намешиносӣ. Аз пайи корҳои худат шав ҷура. Ҷураҷон, вай бачаи хуб аст, ваъда дод, вафо мекунад, хавотир нашав. А Шавкат, рафиқам бо мошини худаш омад. Агар мошинро бибинӣ ҷура, даҳонат об мекушояд. Мошини хушрӯйтарини арӯсу домод аз они худат мешавад, хавотир нашав. Эй ҷураҷон, я люблю тебя, да. Эй оҳиста, ба эҳсосот дода нашав ҷура. Хайр майлаш, ҳоло бошад ман мошинро мегирам ва пагоҳ дар тӯй вомехӯрем. Мегӯянд ки солҳо гузарад ҳам чашм дигар намешудааст. Дар ҳақиқат чашмона дигар нашудааст, худат ҳам дигар нашудаӣ. Шом бахайр. Ҳаёт бисёр аҷиб мебошад ки моро бо мурури замон дубора боз ба ҳам вохӯранд. Мебахшед, мо бо ҳам шиносем? Айда, ту чӣ маро нашинохтӣ? Худо чӣ гап аст? Айда гуфтед? Мебахшед, шумо маро ба касе монанд кардед. Не, ин тавр нест. Як чиз мепурсам, ту дар Париж дар донишгоҳи миллӣ мехондӣ? Не, донишгоҳи славянии Тоҷикистонро хатм кардам. Маро бубахшед ки хато кардам, дар назди ту шарманда шудам. Ба фикрам ман дигар ба рӯи ту нигоҳ карда наметавонам. Одамонро худо ҷуфт ҷуфт меофарад. Ана ба ҳамин шаб боварӣ пайдо кардам. Дар ҳақиқат ба Барно монандӣ дорӣ. Ба Барно? Каме пеш Айла гуфтед ку? Ҳа, номи духтар Айла буд, лекин худашро Барно мегуфт. Як духтари аҷиб буд. Майлаш, истироҳати хуш, ман меравам. Ташаккури зиёд. Ба шумо ҳам. Одами аҷоиб будааст. Бахшиш, дар чашмонатон линза мондаед? Не, ин чашмони худам. О, рангаш кабуди зебо будааст. Куҷои чашмонам кабуд аст? Поёнаш, истироҳати хуш. Бародар, як пиёла ширчой рез. Алло, алло, нашунида истодам. Ҳа, фаҳмидам, фаҳмидам. Дар чашмонат линза мондаи ё не? Кори шумо набошад. Ба берун бароям занг мезанам. Барои занг задан ба берун мебароям. Эй, Салима! Барои ту. Шом бахайр. Нигоҳ кун, мӯи лабао зебидааст. Ин кӣ бошад? ببینیم چی دارد. خدا جان به همیان نگاه کن، تماما خالی است. این چی نمود بایگری می باشد؟ فقط کارت دارد و خلاص. در دکانهای ما کارت را قبول نمی کنند. این را بین، مردم دوز را در کیسه خود گرفته است لیکن خبر ندارد. این کاری نیست که شما خواطر شوید. پروا نکنید، کمتر پس طریق کامراها ماشینتان پیدا می شود. آقای پلیس، شما مرا نفهمیدید. من فکر ماشین را نه، فکر آن مرد را کرده ایستادم. کامراها را از نظر گذراندید؟ بله، به کامپیوتر شما فرستادم. پس برای چی خبر نمیدهید؟ با دقت کارمندان BDA رسانیده می شود. رقم ماشین 34 ژر 8532 می باشد. دوست کالتاکالوس است. تو فهمیدم. حالا شوکت، از جوره هم ماشین را گرفتم و اگر تو آن را ببینی هوشت می رود. اینجا تنبه بوده است، بعدتر زنگ میزنم. کالتاکالوس، کالتاکالوس را پیدا کردم. زود رفتیم. کالتاکالوس را پیدا کردند. حالا او را تعقیب دارند. خواطر نباشد جناب، ماشینتان را 2 دقیقه پس به شما میسپارم. آن آدم را دیدن میخواهم. فهمیدید؟ ماشین ها را آماده سازید. زود باشید. راه را گشایید. 3811 به یک طرف بزن. 3811 به یک طرف بزن. ساعت 3 شده است. بسیار خواب کردم. بچه امروز توی است. اکا کجا شدی؟ منو شرمنده نکنی. الو جورا جان، الو جورا جان، جواب ده. التماس پگاه دیر نکنی. در هیجان میباشم، شبانه خواب نکردم. برادر کجا شدی؟ الو خواطر نشو شوکت. گفتم میآیم، البته میآیم. میدانم خواطر نباش عزیزی برادر. در ساعت گفتگیم در اونجا میشوم. تمام. медонам бисёр муҳим аст, аммо омада наметавонам. Ҳозир як дақиқа. Чӣ шуд? Сардорам, мошинеро ки Келас дуздидааст то ҳол нопадид аст. Вай одамро бояд имшаб пайдо кунед. То вай одамро пайдо накунед, ягон кас ба хонааш намеравад. Маро фаҳмидед? Фаҳмо. Равед, маро хабардор кардистед. Итоат. Алло, занакҷон, Келасро ҷустуҷӯ дорам. Хуб, майлаш, майлаш, албатта меоям. Аз Келас хабарӣ шуд? Намедонам. Аз мошин дида полис бисёр аст. Ҷаноб, галстуки сурхро ба бар мекунед? Не, азизам. Либосҳои кӯҳнаатонро дар борхалта гирам, ҷаноб? Не, либосҳоямро намегирам. Барои шумо бахшидам, азизам. Ҷаноб, пули либосҳоро надодед. Медонам. Чӣ гуфт? Медонам гуфт. Чиро медонистааст? Намедонам. Одам то ин дараҷа нақл мешудааста? Бас аст акнун, фақат Келас, Келас. Ба зодрӯзи Зуҳро рафтан дер кардем. Ҷустуҷӯи ин мардро бас кун. Чиҳо мегӯӣ, ҳале? Кори ман ҷинояткорро дастгир кардан аст. Дар Истанбул танҳо ҳамин мард ҷинояткор аст. Ту фақат ҳамон касро дастгир мекунӣ. Ӯро ба дигар кас гузор, аз паси дигар кас шав. Мешавад. Ин дафъа албатта дастгираш мекунам. Инро мебинӣ. Акаҷон, тамом, гулҳоро часпондам. Тамом шуд? Ҳоло тамом нашудааст. Дар қафои мошин ҳам гул гузор. Э, ака, ин мошин худаш гул аст. Чаро гули бисёр мечаспонӣ? О, худои ман. Э, бача, пур гап назан. Муштарӣ чизе гуфт, ҳамонро иҷро кун. Ман ҳар рӯз мошинро оро намедиҳам ку. Дар як сол як маротиба. Чизе ки хоҳам, дар куҷояш ки хоҳам мегузорам. Гап нест, бародар. Ман чанд пул бояд пардохт кунам? Нархаш 5000 лира аст, лекин брат, барои худат 3,5 те мешавад. 3500 лира? Ҳо, ҷун. Ҳозир? Тавба, пуламро фаромӯш кардам. Ҳуҷҷатҳои мошинро дорам. Дар дасти шумо истад, пул оварда мегирам. Ин ҳуҷҷатҳо о мошина мебаранд, маҳкам мекунанд. Аҳа, дуруст мегӯӣ. Па, қариб буд ки инро фаромӯш кунам. Бе ҳуҷҷат мошинро ронда намешавад. Шумо маро аз як шиканҷа халос кардед. Ба БДА чӣ тавр мефаҳмонам? Онҳо инро намефаҳманд. Агар дер кунам, тӯй дер мешавад. Ҳаёти навҷавонҳоро набояд сӯхт. Ака, бовар мекунӣ, ту дар ҳақиқат одами нек будаӣ. Қариб буд ки ҳуҷҷатҳоро фаромӯш карда рафта будам. Бародарам, дастат дардро набинад. Дасти шумоам дардро набинад. Акнун рафтем. Ташаккур, бародар. Э, бача, пула надодӣ ку? Ин ҳайвон кӣ буд? Намедонам, касе буд, бобмон кард. Онал, аз ту илтимос мекунам. Ин шаб оиди Келас сухан нагӯ. Шунидан намехоҳам. Зодрӯзи Зуҳроро барбод надиҳем, майлаш? Бале, инҷо ман айбдор мебошам, ки маро якчанд бор рондан, боз рафта истодаам. Ягон кас туро нарондааст. Танҳо ба гапҳои бобоям эътибор надеҳ. Камтар вазнин шавӣ, чӣ кор мекунад? Ҳале, ман чӣ қадар ки вазнин шавам ҳам ягон чиз дигар намешавад. Боз кори мекардашро мекунад, ҳоло мебинӣ. Аммо агар имшаб ҳам маро биронад, қасам мехӯрам ки он ҷо бори дигар намеравам. Мефаҳмӣ? Бори дигар намеравам. Дигар ин тавр намешавад. Агар мешуд, Зуҳро моро даъват намекард. Лекин бобо, намешавад, намешавад гуфтам. Вай полиси ноодам ба ин хона нахоҳад қадам гузошт. Лекин бобо, ман онҳоро даъват кардам. Чӣ? Даъват кардӣ? Бе иҷозати ман чӣ хел даъват кардӣ? Апаамро дар шабнишинии зодрӯзам даъват накунам? Ман апаатро даъват накун гуфтам? Агар танҳо апаамро даъват кунам, медонед ку, апаам зиқ мешавад. Ту медонӣ ки бо вай одам хонадор шудам маро чӣ қадар зиқ кард. Охир, бобоҷон, ҳамаш шуда гузашт. Шуда гузашт? Шуда гузашт мегӯӣ? Як чизро бидон, духтарам, аз вай одам ба ман фоидае нест. Дар ҳаққи марде ки умраш 6 моҳ мондааст, ту чӣ гуфта истодаӣ? 5 моҳу 23 рӯз, умумияш 173 рӯз. Ту рӯзҳои бобоямро ҳисоб мекунӣ? Ҷонам, ту ҳамеша рӯзҳои ба шумори бобоям мондааст намегӯӣ? Чӣ хел ту ин тавр гап мезанӣ, намефаҳмам. Вай мард ба мо ҳам модар ва ҳам падар буд. Ҳама чизи мо ҳамон аст. Ҷон, аз шумориданам қаҳр кардӣ, лекин худат чунон гап мезанӣ, ки гӯё ӯ мемурда бошад. Майлаш, шуд, тамом, бас кун. Бобоҷон, илтимос, маро наранҷонед. Илтимос, бобоҷон. Майлаш, майлаш, лекин вай одам 24 соат ба ту дуои хайр бояд кунад. Агар намебудӣ, ӯ ҳаргиз ба ин хона қадам гузошта наметавонист. Қадам гузошта наметавонист. Бобоҷоном, дилоҷоном. Зуҳро, агар хонадор шавӣ, бидон, ки ман дар қабрам роҳат мекунам. Бобоҷон, меҳмонҳо омода истодаем, ман рафта пешвоз гирам. Инҷо бишин. Зуд мавзӯъро иваз накун, маро гӯш кун. Вақте ки аз ин масъала гӯям, зуд мавзӯъро дигар мекунӣ. Бобоҷон, ман меҳмонро Бишин, бишин, бигзор меҳмонон интизор шаванд, аммо ман интизор шуда наметавонам. Пеш аз мурдан мехоҳам бубинам, ки ту бо кӣ оиладор шудаӣ. Ормонӣ мондан намехоҳам, духтарам. Охир, бобоҷон, ман ягон касро дӯст намедорам. Имрӯз нест, пагоҳ нест, то кай танҳо мегардӣ? Умрам ба ҷое расидааст, духтарам. Зуҳро, ё мехоҳӣ, ки ман бимираму ту баъд хонадор шавӣ? Бобоҷон, худо нигоҳ дорад. Агар ин тавр бошад, мурданамро ки нахоҳӣ, орзуи охирини маро иҷро кун. Бобо. Шш. Дигар эътироз накун, хонадор шав. Алло, Шавкат. Э, бача, куҷо шудӣ ту? Бародарҷон, мутаассифона, ман омада наметавонам. Э, мегӯянд, ки ваъда додӣ, вафо кун, қавл додӣ, иҷро кун. Гап нест, дар ҳамин рӯз ту мара агар ахмақ кунӣ, э, бача. Омадам, омадам, кам монд. Че, тарсидӣ? Не, натарсидам. Дар куҷоӣ? Натарсиданат маълум. Телефонро хомӯш кун, ман омада истодам. Зуҳро, куҷо гаштӣ? Ҳама туро интизор аст. Барои чӣ табат хира мебошад? Чи бобоятро розӣ карда натавонистӣ? Не, розӣ кардам, ҳардуяшон ҳам меоянд. Ин хел бошад, чӣ мушкилӣ дорӣ? Бобоям мехоҳанд, ки аз мурданашон пеш ман оиладор шавам. Ҳеҷ гап набудааст ку. Ман фикр кардам, ки боз ягон гапи нав шудааст. Яъне ин дафъа қарорашон қатъӣ аст. Чунон қатъӣ буд, ки бори аввал ин тавр мебинам. Ҳайронам, чӣ кор кунам. Ҳоло инро фикр накун. Дар берун туро интизор мебошанд. Аз ин бармеояд, ки оғои Акрам то набираи дигарашро оиладор накунад, ба он тараф сафар карданӣ нест. Хуш омадед. Ташаккур. Зодрӯз муборак, Зуҳро. Зуҳроҷон. Хуш омадед, ҷонам. Аз саҳар ин ҷониб қарори чӣ пӯшиданамро дода натавонистам. Чарх бизан, канӣ. Бисёр зебо шудаӣ. Имшаб тамом шаваду халос шавам. Агар бобоям намебуд, як дақиқа ҳам дар ин ҷо намеистодам. Барои чӣ? Хаб кун. Чағатай омадааст, ба назди ӯ меравам. Чағатайро ту даъват кардӣ? Ман даъват накардам, ӯ худро даъват кардааст. Чӣ хел? Ба ман гуфт, ки ман ҳам ба зодрӯзи Зуҳро равам. Ман ба ӯ не гуфта натавонистам. Селин, медонӣ ки ӯ ба ман маъқул нест, барои чӣ даъват кардӣ? Чӣ кор кунам? Вай ҳамкорамон аст, бояд намегуфтам. Бале. Бале, маро дар ҳайрат гузоштӣ. Чағатай? Мелис? Ту ҳам дар ҳамин ҷоӣ. Хуш омадӣ. Мелисҷон, бо иҷозати ту рафта зодрӯздорро табрик менамоям. Зуҳро, барои даъват кардан ба шабнишинии зодрӯзат ташаккур. Оғои Чағатай, обод бошед. Апаам бо Язнаам омаданд. Шумо суҳбататонро идома додан гиред, ман онҳоро пешвоз мегирам. Хуб? Бародар, агар як дақиқаи дига дер мекардӣ, талхакаф мешудем ба худо. Дӯстам, ман дар ин рӯзи хурсандият саратро намехоҳам пас кунам. Бародарҷон, табрик мекунам, табрик. Акнун мерақсем. Бас бача, аз зиндагӣ. Хуш омадӣ. Кани ба ту як нигоҳ кунам. Ба ту чӣ шуд? Ғамгин менамоӣ? Ягон мушкилӣ надорӣ? Не, ҳама хуб аст. Танҳо камакак монда шудам, ба ҳамин хотир. Танҳо монда шудӣ? Албатта. Бобоямро розӣ карда тавонистӣ? Розӣ кардам, хавотир нашав. Хеле хуб. Як дақиқа, як дақиқа. Зуҳро киро розӣ карда истодааст? Агар ягон мушкилӣ бошад, беҳтараш ман аз ҳозир меравам. Не ҷон, ягон мушкилӣ нест. Агар ту ягон камбудӣ накунӣ, ҳамаш хуб мешавад. Язна, хуш омадед. Хуш бошӣ. Язнаам барои чӣ зиғ менамояд? Аз саҳар боз дар кофтукови келас мебошад. Ин дафъа аниқ ӯро дастгир менамоям. Дигар аз дасти ман гурехта наметавонад. Шумо фақат дар бораи ҳамин гап мезанед. Нафаҳмидам, келасро дастгир карда чӣ кор мекунед? Ҷонам, ин келаси ту медонистагӣ нест, инсон аст. Инсон? Инсони мо медонистагӣ нест. Дӯст мебошад. Дӯст хонаву дар надорад, хештабор надорад. Қариб ки дастгир мекардем, лекин зодрӯзи ту буд. Ҷонам, ту имшаб магар ваъда надода будӣ, ки оиди келас дигар гап намезанӣ? О, Зуҳроҷон, Зуҳроҷон, ту худат шоҳидӣ. Оё мавзӯи келасро ман кушодам ё ӯ кушод? Ҳеҷ кас накушодааст, ман кушодам. Ман. Марҳамат. Зуҳро, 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 зодрӯз муборак, Зуҳро. Хайрият ки таваллуд шудаӣ, зодрӯзат муборак бод. Бобоҷон, ташаккур. Ту ба ман аз ҳама ҳадияи калонатро омода соз. Келас ҳоло ҳам дарёфт нашудааст. Модар, ангуштариҳои Зуҳроро дидед? Умрат дароз бо духтарам, зодрӯзат муборак. Барои ҷалб кардани диққати Чағатай ин тавр рафтор карда истодааст. Аҷина. Табрик мекунам, ҷонам, табрик. Ташаккур ба шумо. Албатта ки ҳаво баландӣ мекунад. Нигоҳ кун, чашми оғои Акрам ба ғайр аз ӯ дигар касро намебинад. Ман намурда хонадор шав гуфтааст. Дар гирду атроф нур пошида истодаӣ. Зодрӯзат муборак бошад. Ташаккур ба шумо. Ин як, ин ду ва ин се. Бародарам, инаш аз ман ба ту ҳадия. Ҳамеша шоду хуррам бошӣ, хушбахт бошед. Ташаккур, бародарҷон. Бобоҷон, ба Язнам хуш омадед намегӯед магар? Гӯш кун, аз хона нарондам бас нест? Бобоҷон, онанро маҷбурӣ ба ин базм овардам, вагарна ӯ худаш намеомад. Ту барои чӣ хурсанд менамоӣ? Тинҷӣ аст ё барои ҷудо шудан қарор додӣ? Бобоҷон, симоятро хуш кун. Ҳале намебинӣ ки одам дарҳояшро дар рӯям маҳкам кардааст? Инҷо омадани ман аз аввал хато буд. Ханда кун. Бародар, ман намедонам туро чӣ тавр розӣ кунам. Сафсата нахоҳанд, Шавкат. Тамоми харҷҳои ин меҳмонхона пардохт карда шудааст. Кайфу сафои ёратон буд. Рав, рав, раҳ гард. Ман аз ту миннатдорам, бародар. Худо дар паноҳаш туро нигаҳ дорад. Хушбахтиҳоро озмудан дар кор. Хуш бошед. Ташаккур. Ташаккур. Гап нест, брат. Хуш бошед. Биё тез бирем, асал. Ой, оҳиста, оҳиста. Истоида, хайр. Хайр. Вазъият чӣ гуна аст? Ҳоло ҳамонро пайдо накардем. Фаҳмо, фаҳмидам. Келас, дар кадом шикофӣ даромада бошӣ? Зуроҷон, ба ту чӣ шуд? Барои чӣ ту ин қадар ғамгин менамоӣ? Ягон воқеа рух дод? Апаҷон, бобоям хост, ки пеш аз мурданаш хоҳишашро иҷро кунам. Намедонам чӣ кор кунам. Медонӣ, ӯ бояд зиқ нашавад. Аз як тараф фикр кунам, бисёр хуб шудааст, вагарна ту нияти хонадор шуданро надорӣ. Апа, ақаллан ту ҳамин тавр рафтор кун. Шӯхӣ карда истодам. Ту зиқ нашав, ман рафта бо ӯ гап мезанам. Апа, ис, ту гап назан. Медонӣ, ки Язнам бо ӯ мушкил дорад. Ист! Ту кистӣ? Дар хонаи ман чӣ кор карда истодаӣ, а? Ба худо, ки хонаи шумо буданашро намедонистам. Инҷо хонаи ман аст. Албатта, инҷо хонаи шумо, ман намедонистам. Артистӣ накун. Туро ки инҷо равон карда? Ба худо, ки ягон кас маро равон накардааст. Ту барои кӣ кор карда истодаӣ? Ман барои ягон кас кор намекунам, ҳатто барои худам низ кор намекунам. Ту бо ман ҳазл мекунӣ, а? Ака, астағфируллоҳ, ман бо ин ҳолам чӣ тавр ҳазл кунам? Силоҳ нишон гирифтаед. Ман чӣ тавр ҳазл кунам? Ҳамин силоҳатонро аз дастатон бигирам ва ба тарафи шумо дорам, шумо ҳам ҳазл карда наметавонед. Хаб кун, ман ҳазли шоҳона мекунам. Шоҳона ҳайвон. Медонам, медонам, ҳазл мекунед, лекин ҳаловат бурда наметавонед. Ту чӣ хеле инсон ҳастӣ? Боз халати маро пӯшидаӣ, а? Бикаш! Фаҳмо, фаҳмо, агар мушкиле дар халат бошад, марҳамат, ҳозир. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Пӯш! Пӯш зудтар! Ту дузди чӣ ту? Ту дузд ҳастӣ, а? Кани гап зан зудтар, а? Ман дузд нестам, ака, лекин хонаатон даромада якчанд рӯз истодам, барои ин ки ин хона холӣ буд. Бисёр ҳам наистодам. Имрӯз, дирӯз, боз рӯзи дигар саҳарӣ. Акаҷон, биё, ин тавр накун. Акаҷон, агар хоҳӣ, зуд меравам. Дар он ҷо расмро товехтӣ? Чӣ? Расмро мегӯям, товехтӣ? Ака, ман овехтам. Дар ҷои нағз набуд, барои ҳамин инҷо овехтам. Инҷо мех дошт. Агар мех намебуд, дар дигар ҷо ҳам меовехтам. Ин беномус ба ман хиёнат кард, маро ба дигаре иваз кард. Ба ман бар ин одам магар ин кор лоиқ аст? Акаҷони ман, ту лоиқи чунин хиёнат нестӣ, нестӣ. Агар як қадам наздик шавӣ, туро мепаронам. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Бипарон, ман худам куштанӣ будам. Бипарон, парон, парон маро, зуд! Ака, накун ин корро, маро гунаҳкор мекунанд. Ака, ист, накунам ин корро. Ака, илтимос, накун ин корро. Ака! Ака, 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 ту чӣ кор кардӣ? Ҳозир, ҳозир рафтан дар кор, аз ин ҷо рафтан дар кор, зудтар. Ҳозир, ҳозир. Ту чӣ андоза девона будаӣ, ман нафаҳмидам. Алло, алло, зуд ёрии таъҷилӣ равон кунед, ҳодисаи нохуш рӯй дод. Суроғаро нависед. Захмдорро ба беморхона равон кардем. Ҳаракат кунед. Ака, коғаз сафед доред? Ма, ин аст ту. Ташаккур. Зудтар аз паси вай! Зуд! Чӣ? Дар куҷо? Зуд меоям, аз даст наравад. Ҷонам, чӣ шуд? Келасро ёфтан, ман бояд ҳатман равам, ҳатман. Сафсата нахӯр, ба худ биё. Ҳалле, илтимос. Зуҳро, узр мехоҳам, ман бояд равам. Ин барои ман бисёр муҳим аст. Зуҳро ҷон, маро бубахш. Ин дафъа аниқ келасро дастгир менамоям. Ҳунал, исто! Ин уштур куҷо рафта истодааст? Гирду атрофро маҳкам кунед. Бисёр шуданд. Ҳалле, барои чӣ Унал саросимаво рафт? Намедонам, янгаҷон. Шояд ягон кор дошта бошад. Ман мегуфтам, ту бошӣ, бовар намекардӣ. Ҳоло бошад, дидӣ? Бобоҷон, Яздан полис аст, одами давлат. Шояд ягон кори зарураш баромада бошад. Кори аз ҳама зарур аз ӯ ҷудо шудани ҳеле мебошад. Аз ин кори заруртар нест. Бобоҷон, ман шуморо нафаҳмида истодам. Мехоҳед апаам ҷудо шавад, лекин шавҳар кардани маро мехоҳед. Ба фикри шумо дар ин ҷо зиддияте нест? То бо одами қонундон оила барпо кардан, бо одаме ки аз қонун гурезон аз хонадор шавӣ беҳтар аст. Газро пахш кун, тез рон, тез! Зуд ҳаракат кунед. Ӯро пешгир кунед. Зуд бош, мегурезад. Гирду атрофро маҳкам кунед. Калтакелас, туро иҳота карданд. Ба хубӣ таслим шав, бе ягон номаъқулӣ. Аз мошин фарор. Ҳаракат кунед, рафтем. О, келас! О, ҳайвони келас! Калтакелас! Паҳн шавед, ҷустуҷӯ намоед, зуд дастгираш кунед. Эй вой, Эй, ёрӣ кунед, ёрӣ диҳед. Э, бародар, ёрӣ диҳед. Дар он хона тифл аст, тифли хурдакак. Зудтар дар сӯхтор хомӯш куну занг занед. Илтимос, ки дор? Э, телефон барои занг занед. Кӯдакам дар боло монд, кӯдакамро халос кунед. Чӣ шуд? Э, бародар, дар он хона як кӯдак аст, як тифли хурдакак. Зудтар ӯро наҷот деҳ. Иншоалло барака меёбӣ. Чандум ошёна? Ошёнаи сеюм. Кӯдакам дар он ҷо монд, кӯдакамро халос кунед, илтиҷо мекунам. Эй вой, ҳамаамон сӯхтаранд. Эй худо, ин чӣ рӯз буд, ки ба сари мо омад? Эй худо, чӣ кор мекунад ӯ? Ӯ ба куҷо рафт? Охир ба куҷо рафт? Чӣ кор мекунад? Ой, ой худо, худоҷон, ин чӣ рӯз буд, ки ба сарамон омад? Эй вой худо, кӯдакам дар боло, кӯдакамро халос кунед, илтиҷо мекунам. Натарс, натарс. Биё. Гап нест, бародар, бахшода сӯхта. Ура биай, келаса хушо мефуре. Қанта бизан, бача. Сарот месӯза, тез фуро. Кӯдаки маро оварда бошад. Худо, кӯдакамро халос кун. Илтиҷо мекунам. Кӯдакамро наҷот деҳ, Парвардигор. Офарин! Ташаккур, ака. Ташаккур ба ту, ҷонам. Ҳазор раҳмат ба шумо, ака, кӯдакро Инҷо бо, ҷонам. наҷот додед. Ширинакӣ ман. Худо Ташаккур ба ту, бародари дар азиз. паноҳаш гирад, Ташаккур. ака. Ташаккур ба ту. Худо баракат диҳад ба ту. Баракат ёбед. Парвардигор нигаҳбонат бошад. Ҳазор Кӯдакамро раҳмати халос калон, ака кардӣ. ҷон. Нигаҳбонат бошад. Баракат диҳад ба ту, Парвардигор. Нигаҳбонатон бошад. Барака ёбӣ, писарам, барака ёбӣ. Ту моро наҷот Ташаккури зиёд, Карта бародар. келас. Офарин. Мо ин некии шуморо Зуд ҳеҷ гоҳ дастгир фаромӯш кунед. намекунем. Гиред, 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 гиред. Зуд бошед. Наҷот додӣ. Ташаккур ба ту, бародар, ташаккур. Чикор мекунед? Чикор мекунед? Ба ӯ даст нарасед. Ӯ ба мо кӯмак кард. Шумо чикор мекунед? Коре ки бояд ки шумо кунед, ӯ ба анҷом дод. Сар диҳед ӯро. Ба кӣ мегӯем? Сар диҳед ӯро. Барои чӣ қаҳрамонро гирифта мебаред? Инҳо инсоф надоранд, эмон надоранд. Фаҳмонем. Сар диҳед ӯро. Э, беимонҳо, сар диҳед гуфтам. Э, Худо, ин бечораро бурданд. Сар диҳед ӯро. Аблаҳо. Мин баъд дар ин миз як домод лозим аст. Ба шумо иштиҳоятон. Бо иҷозати шумо ман бояд равам, камака кор дорам. Духтарам, ба ман чой деҳ. Ман вай одамро накуштам. Ҳангоми эҳтиёҷам мошинро амонат гирифтам. Вақте дузд амонат мегӯяд, маро ба ҳайрат меорад. Сардор, агар эътибор дода бошед, ман ба хонаҳои даромадаам ягон зарар нарасондам. Ин дафъа дар ҳақиқат дуруст мегӯяд. Ҳатто дар яке аз хонаҳо навиштааст, ки аз ҷуммаки кран об мечакад. Обро аз крани крон маҳкам кардам. Ба хона зарар намерасонад, аммо ба соҳиби хона зарар мерасонад. Ташаббус ба ҷиноят. Вай одамро ман напарондам, адвокат гирифтам. Ҳоло мебинед, бегуноҳ буданамро нишон медиҳам. Лекин ҳуҷҷатҳоят ин тавр намегӯяд. Баъди аз ятимхона фирор кардан танҳо як корро кардӣ, ки ин ҷиноят аст. Зӯрӣ, дуздӣ, таҷовуз ба хона, талаву тороҷ. Қисми дарози ҳаётатро дар ин ҷо мегузаронӣ ва мо дар ин ҳаётат ёрӣ мерасонем. Ҳамин тавр нест, мудир? Албатта. Ин ҷо маҳбас нест, мудир. Куҷо аст? Куҷо аст? Беморхонаи рӯҳӣ. Куҷояш хандавор аст? Ин айнаки духтуратон. Ӯро ба ҳуҷраш баред. Сардорам, Ман чӣ гуноҳ кардам? Чӣ гуноҳ дорам? Медонӣ чӣ? Аввал барои ту ҳурмату эҳтиромро омӯзонем. Ба ҳуҷраш бубар. Маҳбасро мудир идора мекунад ё сардор? Нафаҳмидам. Гап назан, роҳ гард. Калид афзуд. Мудир, дидед? Дидед, мудир? Раҳмат. Чӣ тавр калидҳоро гирифт? Мудир, бо диққат бошед. Роҳ гард. Итоат. Мудир, бо диққат бошед, бо диққат бошед. Ин келас ба дигар ҷинояткорҳо тамоман монанд нест, тамоман. Хавотир нашавед, худаш дар ҳуҷра мебошад. Кани даро, ана ин хонаи навад. Рафиқон, ана ин келаси машҳур. Мехостам ки шуморо барвақттар шинос намоям, лекин илоҷ набуд. 10 сол мешавад ки мо аз паси умед давем. Барои дер карданам як ҷаҳон ташаккур. Ӯро ҳар коре мехоҳед кардан гиред. Худо сабра диҳад. Ташаккур. Чанд бор пурсиданӣ шудам, лекин фаромӯш кардам. Барои чӣ номи ту келас аст? Масалан, номи ана ин бародар Жора мебошад, лекин мо ӯро кабутар мегӯем, чунки вай кабутарро дӯст медорад. Бо кабутар хоб мекунад, бо кабутар мехезад, ҳатто ҳоҷатхона низ бо кабутар меравад. Бо ту дар кисат келас надошта бошӣ. Агар аз кисат келас пайдо кунам, ӯро пора пора карда мекушам. Натарс, дар кисаам келас нест. Чӣ кор мекунӣ? Ҳангоми душворӣ ду мепартоӣ? Нигоҳ кун, ба ман нигоҳ кун. Барои гурехтан кӯшиш накун, ки ҳамаш бефоида аст. Ин маҳбас аз маҳбаси Гуантанама ҳам вазминтар аст, фаҳмидӣ? Э, бачаҳо, меҳмон умаст. Хушомадед намекунед меҳмона? Роҳат кун, калтакил аст. Geçiyor ömrümü de gün dolmuyor. Eşim dostum hiç yanıma gelmiyor. Yok mu hapishane beni arayan? Bu zindanda öyle can gardiyan. Оғои ҳаким, бобоямро надидед? Кай ба куҷо рафта бошанд? Саҳар баромада куҷое рафтанд? О, худои ман, ба куҷо рафта бошанд? Занг мезанам, ҷавоб намедиҳанд. Амак, бобоям аз саҳар инҷо ним наомадааст. Телефонаш ҷавоб намедиҳад. Телефонашро дар хона гузошта рафтааст. Ба шумо ягон чиз гуфт? Ҳангоми аз хона баромаданам падарам дар хона набуд. Оғои ҳаққӣ, падарам барвақт аз хона баромаданд. Бале. Ба беморхона занг зада будам, рафиқонашро занг задам, ҷавоб наметиҳанд. Аз саҳар ба куҷо меравад, а? Хавотир нашавед, ӯ хурд нест, ҳоло меояд. Зуҳро, ту ба куҷо? Янга, ҳозир ман бармегардам. Ҳам қаёдит кардам ки дастонатро ҷамъ кун. Эва бачаита. Дасти холӣ омадӣ. Инҷо маҳбас мебошад. Самбуса биёрӣ намешавад. Э бародар, самбуса чие? То таҳпушта овардум. Дар куҷо аст? Шаурма, хот-дог, писта, бодом, чакида, нос. Чакида нос мумкин набуда. Хай дур овардум через карох. Чикор кунем дига? Ин ҳайкали Чингисхон намерафта боша иҷа. Чикор кара гаштӣ? Чӣ хеле? Чикор кунам? Ман хуб ҳастам. Девона, чӣ хел чӣ кор дорам? Инҷо маҳбас аст. Корҳои ман хуб буд. Ман дар инҷо чӣ кор мекунам? Э бародар, зиқ нашав, иншолло дар амиса мебрӯй. Ту бо чӣ кор машғулӣ? Янга чӣ ҳол дорад? Э биёмон янгата. Тиллоро гирифту гирехт. Э не. Шавкат, ба ту як чиз мегӯям. Ин тавр шуданаш маълум буд. Ҳама ҳами гапи туро мегӯяд. Ман аз куҷо медонам ки ин тавр мешуд? Он шаб вақте ки ман шуморо ба меҳмонхона бурдам. Ҷонам, қасри миллатро бубин, чӣ тавр зебо аст. Нагуфт, ҳеҷ чиз нагуфт. Ҷонам, чунин намуд мошиндор мешавем? Барвақт мегуфтам. Ман нав фаҳмидам ки ӯ кавалери пулдору мошиндор мехостад. Ҳаминро барвақттар нагуфтӣ? Чӣ хел барвақт мегуфтам? Он рӯз ту дар осмон будӣ. Ба худо дуо мекунам ки он мард намирад. Агар бимирад, ман тамом мешавам. Парво накун, он мард камтар беҳуш шудааст. Худо хоҳад пагоҳ ба ҳуш мебиёяд. Оғои Карим, ором шавед, худатонро Кӣ маро паронд? Оғои Карим, ором шавед, илтимос. Ба ман чӣ шуд? Кӣ ба парондани ман ҷасорат кард? Кани гап зан, гап зан. Ака, вай душмани мо нест, як дузд аст ки ба хонаи шумо даромада буд. Вай беномусро нобуд месозам. Ман мекушам онро. Ман халос мешавам, халос. Халос мешавӣ, лекин ту ӯро парондӣ. Девона, барои чӣ шахси ношиносро бипаронам? Баръакс, барои худкушӣ карданаш монеъ шудам. Бовар намекунам, аз ёрии таҷлил ту тезтар омадӣ. Ту дар хонаи ӯ чӣ кор мекардӣ? Ё ин ки ба ту занг зад ки тезтар биё, ман худамро мекушам? Хайр шуд, биё ин мавзӯъро маҳкам меҳисобем. Ин мавзӯъро маҳкам намекунем, бародар, маҳкам намекунем. Чӣ хеле ки мошинро дуздидӣ, ҳамон хел ба хонаи шахси бегона даромадӣ. Ман ҳамаашро фаҳмидам. Ба ту чӣ шудааст, бародар? Барои чӣ ба ман дурӯғ мегӯӣ? Дастатро деҳ, росташро гӯ. Барои чӣ ба ман дурӯғ мегӯӣ? Вақт тамом шуд, Ту барои чӣ ба ман дурӯғ мегӯӣ? Сар деҳ. Майлаш, бародар, худо нигаҳ. Шавкат, ту имрӯз ба ман чунон хабари хушро гуфтӣ ки бори дигар зинда шудам. Э биё бас. Ту бародарам. Аҳволи ӯ хуб аст? Хавотир нашавед, камтар хотираашро гум кардааст. Ва чӣ хеле ки медонед, дасти чапаш фалаҷ шудааст. Агар хоҳед, метавонед ба хона бубаред. Калта келас тенҷастӣ? Осмон ба раҳ гаштостӣ? Ҳа, ҳоҷат ба фарштозакунӣ намонд. Марде аз ҳуш рафта ба худ омадааст. Агар ҳақиқатро гӯяд, аз ин ҷо халос мешавам. Хайр, аз сабаби ҷиноятҳои хурдакакам камтар меистам ва мебароям. Шахсеро ки аз марг халос кардӣ, ягон чиз намегӯяд. Боз хатогӣ накунад. Чӣ хел хатогӣ? Мумкин аст ки гап задан намехоҳад. Намедонам. Чӣ хатоеро ёд надорам. Ягон чиз ба ёдам намеояд. Зиқ нашавед, худатон сиҳат шудед, барои ман муҳимаш ҳамин аст. Корҳои ту дар чӣ ҳолат мебошад? Ягон мушкиле надорӣ? Не, ягон мушкиле нест. Як ду гап доштам, баъдтар гап мезанам. Ҳоло бошад, шумо истироҳат кунед. Шумо падарҷони ман мебошед. Барои ҳақиқатро гуфтан маҷбур мекунанд. Бояд ҳақиқатро гӯяд, барои он ки ман ӯро аз марг халос кардам. Агар вай ҳақиқатро гӯяд, ман дар ин ҷо як дақиқа ҳам намеистам. Ин тавр бошад, бисёр кори хуб кардӣ. Аз ин ҷо мебароӣ ту. Насиб, хайр, хуш бош, ман кор дорам. Ҳоло мебинем. Соз ҳастӣ, Кафтарбек? Иқа хушрӯе. Амонататонро ҳамчун гавҳараки чашмам нигоҳбин кардам. Барои бегона ҳис накарданашон оила барпо накардам. Ҳале маро гӯш накард. Бо полис хонадор шуда донишгоҳро тамом карда натавонист. Гӯё ки якдигарро дӯст медоранд. Вай бача аҳмақ аст, духтари мо бошад беақл аст. Ҳаёт ҳамин будааст. Зуҳро, ӯро танҳо гузоштан маро ғамгин месозад. Бобоҷон, барои чӣ инҷо омадеду хабар надодед? Хавотир шудем. Агар мегуфтед якҷо меомадем. Падару модарам баробар аз дунё рафта, онҳоро зиёрат меомадам. Ин дафъа хостам танҳо биёям. Барои чӣ? Надонам. Аз ту шикоят кардан хостам ба падару модарат. Туро хонадор накарда ба пеши онҳо рафтан нахостанамро нақл кардам, духтарам. Кист дар инҷо? Дар инҷо чӣ гап бошад? Ҷило! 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 Келас, ин барои ту фурсат аст. Агар кабутарро халос кунӣ, як ҳафта туро аз корҳои маҳбас озод мекунам ва кашфпаҳлӯ зада хоб мекунӣ. Агар натавонӣ, ба ту ҷазои ҳуҷра дода мешавад. Метавонӣ, Келас? Метавонед. Метавонам. Бисёр хуб. Кани маҳорататро нишон деҳ. گرفته‌تان برای خودتان شفاعت است. ربی من یا ربی من یا رمضان، ربی من الله ماه رمضان. او کی هست؟ کی میشود؟ تبلک زنی غیر قانونی پسرم. صدقه های ما رو همین خیل میگیره. مگر ما حقمان رو به او میدهیم؟ موی سفید، برادر تو کی هستی؟ ها؟ Аслан шумо ки ҳастед? Мо таблак зан ҳастем. Ҳа, албатта аз ҳукумат ҳуҷҷат дорем. Аз ҳукумат ҳуҷҷат доред? Агар шумо аз ҳукумат ҳуҷҷат дошта бошед, ман ҳам аз боло ҳуҷҷат дорам. Ӯ чӣ мегӯяд? Девона ҳаст, чӣ ҳаст? Эй Рабби ман хони бародар, кори ҳар як марди номард нест. Бингаред бар афту андоматон, дар рӯятон чун азми нури худованд нест. Ту бо мо ҷанг кардан мехоҳӣ, а? Замзамаи табзи бемағзӣ аст, суханҳои азми ҳамаш ба нағзӣ аст. Ҳар киро номаш азмӣ аст, бадҳайбат аст. Номи ман ҳам домулло азмӣ аст. Ин пиракӣ чӣ мегӯяд, а? Кани ҷавоби даҳони ӯро биде, баъдан даҳону биниашро мешканем. Дар бехи гӯши ман ягон паша виз-виз мекунад магар, ё ин ки мӯйсафеди дар рӯбарӯям истода девона ҳаст магар. Таҳқир макун ту маро, гапзани маҳалларо. Чӯби дастатро гирифта дар сарат ман резаборо мекунам. Ман ба ту асабатро вайрон мекунам, хабратро мекунам. Гапи бисёр назан мӯйсафед, ман одами ганда ҳастам. Ҳаволаи ганда бар худо, рӯи одами ганда сиёҳ. Оқибат дар зери хокӣ, хок бош дар рӯи хок. Дар сарат бо санг мезанам, ба болои кӯҳ медавӣ. Боз бисёртар асабӣ шавам, нат мекунам. Сухан дониста гӯй, то дӯстро душман нагардонӣ. Э чун харид даҷҷол, ман туро саворӣ мекунам. Сағира соз соз гап зан. Имкониятатро танг накун мӯйсафед, сабри ман то ҷое аст. Дар сарат муш мехӯрӣ, ба хонаат рафтан наметавонӣ. Дағдаға бисёр макун, мисли саги кӯчагӣ. Дар таи поту нахӯд, ҳар кас ба хонаи худ. Ё ки хона надоред, пӯстатон мекунам, қабратонро меканам, бурда мегӯронам. Зуд гум шавед, вагарна шуморо. Ту киро а? Нагурез, кани инҷо биё, инҷо биё. Нагурез.